Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон чун анъанаи нек дар арафаи 30-юмин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон ба 20 нафар ятими кулли деҳоти Анзоб ва 40 нафар наврасони водии Яғноби ноҳияи Айнӣ ки аз ин пас дар ин муассисаи таълимӣ ба таҳсил фаро гирифта мешаванд, тӯҳфаҳои идона тақдим намуданд. Сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таъкид намуданд ки таваҷҷӯҳи давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбат ба таълиму тарбияи насли наврас бахусус ятимону бепарасторон ва фарзандони оилаҳои ниёзманд сол то сол зиёд гардида, ҷиҳати фароҳам овардани шароити мусоиди таҳсил, кору фаъолият ва зиндагии мустақилонаи онҳо тадбирҳои зарурӣ андешида мешавад. Фарзандони азиз, субҳи имрӯз мо барои шумо бисёр як тӯҳфаи хотирмон пешкаш намудем. Чандин сол пеш дар яке аз сафарҳое ки ман ба води Яғноб доштам, ноҳияи Марчои Кӯҳӣ, ноҳияи Айнӣ, дархост дар бораи бунёд кардани мактаби интернат ва хобгоҳ барои масалан онҳое ки дар води Яғноб зиндагӣ мекунанд, ки аз масоили таълимӣ бисёр маҳрум ҳастанд, аз масофаҳои шароити хориҷ намуд. Ҳамчунин мактаби интернати зеборо барои шумо муайё кардем дар арафаи ҷашни 30-солагии истиқлолияти давлатӣ. Ман фикр мекунам ин тӯҳфаи беҳтарин барои шумо, барои наслҳои ояндаи ҳамин минтақа, барои таҳсил, барои донишу савод омӯхтан бисёр шароити дараҷаи олӣ муайё кардем. аз замин водӣ бе чунин шароити дараҷаи олӣ дар шароитҳои бисёр душвору вазмин садҳо донишмандон, шоирону нависандагон ва касони обрӯманди ҷумҳурии Тоҷикистон ба камол расиданд, барои миллат ва давлати хизмат карданд ва хизмат карда истоданд. хоҳиш мекунам ки шароитҳои дараҷаи олӣ ки ҳукумат барои шумо муайё сохтааст, аз он хуб истифода баред. نه از خونه با این علاقت خونه دانش آموزید، خواب سواد گیرید، آینده به دانشگاه دانشکده عالی مملکت داخل شده متخصصان ورزیده گردید. هم برای خودتان، برای زندگی آینده حیاتی مستقلانه که میگذارید مشکلات پیش سر بیتی نهایید. آن فردی که سوادی کامل دارد، آن فردی که متخصص سطح کسبیتی بلند دارد، ҳунар дорад, дар ягон давру замон хорузор намегардад, муҳтоҷ ба дигарон намешавад. Инро фаромӯш накунед дошт. Ва чунин муассиса дар чунин деҳаи дурдаст дар байни кӯҳҳои осмонбӯс бисёр як афсонавӣ аст. мо орзу мекардем дар шароитҳое ки мо худсол мисли шумо будем, чунин шароитҳои таълиму тарбия набуд. чунин муассисаҳои таълимот умуман вуҷуд надошт. умуман ҳатто дар маркази шаҳри ноёб чунин муассисаҳои таълимӣ набуданд. шумо хуб ба фарзандони хушбахттарин ҳастед ки чунин шароитҳо давлат ва ҳукумат барои шумо муайё карда истоданд. бори дигар муваффақият ба шумо, хониш хуб аъло аз шумо озуманда ҳастам.